имрӯз дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо фаъолияти коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди пайванд ки асосан ба парвариши қаламча, ниҳол ва гулу бутаҳои ороишии нодир машғуланд, шинос шуданд. тавре мутахассисон иттилоъ доданд, иқлими Тоҷикистон субтропикӣ ва зудтағйирёбанда мебошад. Аз ин рӯ дар заминҳои ин қитъа ниҳоли дарахтони гуногуни ба иқлими ҷумҳурӣ мутобиқ аз Италия, Белгия ва Ҳолланд ворид карда мешаванд. гузориши ҳамкоронамон. 8 январ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бо фаъолияти коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди пайванд ки асосан ба парвариши қаламча, ниҳол ва гулу бутаҳои ороишии нодир машғуланд, шинос шуданд. ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки дар масоҳати наздики 5 гектар аз ҷумла дар 4 гармхона ва замини боқимонда беш аз 50 намуд қаламчаи ниҳол, дарахтони гуногуни мевадиҳандаю сояафкан ва гулу бутаҳои ороишӣ парвариш меёбанд. дар ин ҷо 25 нафар мардон ва занони гулдаст ба парвариш ва нигоҳубини дарахтон машғуланд. бештар ин ҷоро дарахтони гелос, каштан, дуб, махония, пихта конкалор, кипарис, магнолияи баргрез ва 3 намуди дигари ин дарахт секвоя, можжевельник, туя, сасна, берёза, клён, принус, амиландр, сирени ҳиндӣ, зелол, саликс хакуро, лекадамбр, османтус, тис, каталпа, абиес нордман, водбриҷ, церсис ва гулу бутаҳои ороишӣ хушумоаттар кардааст. тавре мутахассисон иттилоъ доданд, иқлими кишвари мо субтропикӣ ва зудтағйирёбанда мебошад. аз ин рӯ дар заминҳои ин қитъа ниҳоли дарахтони гуногуни ба иқлими ҷумҳурӣ мутобиқ аз Италия, Белгия ва Ҳолланд ворид карда мешаванд. дар гармхонаҳо коргарон ба парвариши қаламчаи ниҳолҳо ва гулҳои гуногун машғуланд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди шиносоӣ бо фаъолияти коргоҳ ба мутахассисон барои рушди соҳа, ҳамкорӣ бо аҳолӣ баҳри ободонии диёр дастуру ҳидоятҳои муфид доданд. инчунин президенти мамлакат ба масъулини соҳа супориш доданд ки бо истифода аз заминаи мусоиди ин парваришгоҳ барои иҷрои корҳои ободонӣ ва боз ҳам зебову дилнишин гардондани муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ, боғи муҷассамаи нишони давлатӣ, муассисаи давлатии илмии марказии боғи Ирам, муассисаи давлатии боғи ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рудакӣ, боғҳои Хайём, Наврӯзгоҳ, Ҷавонон, Фирдавсӣ, кӯчаву хиёбонҳои пойтахт ва дигар шаҳру ноҳияҳо аз ниҳолҳои дарахтони ҳамешасабзу ба саломатӣ фоидаовар истифода баранд. дар ҳамин ҷо мағозаи пайванд фаъолият дорад ки дар он намунаи зиёди ниҳолҳои сояафкану мевадиҳанда, дарахтони хонагӣ, гулу бутаҳои ороишӣ, асбобу зарфҳои гуногун барои парвариш ва нигоҳубини ниҳолҳо ба фурӯш гузошта шудааст. мағозаи зебову барҳавои фурӯши гулу бутаҳои ороишӣ бо ҳидояти сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рушди корҳои ободониву кабудизоркунӣ аз ҷониби коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди пайванд бунёд ёфта буд. ҳадаф аз ифтитоҳи мағоза фароҳам овардани шароит ба нафарони дорои завқи баланди зебоипарастӣ мебошад. мутахассисон дар баробари фурӯши ниҳолҳо ва бутаҳои ороишӣ инчунин имкон доранд барои парвариши ниҳолҳои ороишӣ ба мардум маслиҳатҳои муфид диҳанд. ман Шарипов Нозир, сараграноми ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди пайванд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди пайванд аз соли 2014 бо маслиҳатҳо ва роҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсис ёфта, самти асосии фаъолияти ҷамъият яъне ки ворид намудани дарахтони ороишӣ аз давлатҳои хориҷӣ мебошад. зиёда аз чанд давлати хориҷӣ шаҳрнома дорем, аз ҷумла аз давлати Ҳолланд, Германия, Италия дарахтҳои ороиширо ворид менамоем. яъне самти асосии фаъолияти ҷамъият барои ободу зебо намудани пойтахти азизамон шаҳри Душанбе мебошад. дар масоҳати 1 гектар заминро тайёр намудаем ва дар он замин мо дарахтонро ворид намуда дар ҳамонҷо ба системаи яъне ки обдиҳии қатрагиро баромонда дар 4 фасли сол метавонанд ки шаҳрвандон омада яъне ҳам харидор намоянд ва ҳам ба боғҳои пойтахти азизамон яъне ки боғҳо ҳам равона карда мешавад. ҳангоме ки ба мо яъне ки муроҷиат менамоянд ва дарахтро аз мо харидорӣ менамоянд, мо дар баробари яъне фурӯхтан ва харид намудан яъне мизоҷ
мо вайро бо маслиҳат метиҳем, яъне ки чӣ гуна тарзи парвариш, тарзи нигоҳубин ва агротехникаи ҳамон дарахтро мо маслиҳат медиҳем. яъне дар оянда ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди пайванд тасмим гирифтааст ки ҳам ворид намудани ниҳолчаҳо то 30 сантиметра аз давлатҳои хориҷӣ ворид намудан ва дар шароит ва иқлими ҷумҳурии худамон парвариш намуданро яъне ба роҳ мемонад дар оянда ва аз тухми дарахтони ба монанди дарахтони ҳамеша сабзи магнолия, дарахти фатинияро мо яъне борои қаламча ва дарахтони дигар намуди дарахтонро борои қаламча ва борои тухми кадомеш ки барои қаламча ва кадомеш барои тухми зиёд карда мешавад, мо дар нақша дорем ки зиёд намоем ва дар шароити худамон парвариш намоем ва ба мардуми худамон яъне ки пешкаш намоем. ёдовар мешавем ки 7 июни соли 2019 пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Шоҳмансури пойтахт боғи Куруши Кабирро ифтитоҳ карданд. масоҳати боғи Куруши Кабир наздики 5 гектарро ташкил медиҳад ва нигоҳубини он ба уҳдаи коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди пайванд вогузор шудааст. барои ободу зебо кардани ҳудуди боғ дар ин ҷо 550 000 дона гули лола ва дарахтони ороишӣ шинонда шудааст. дар рӯзи ба истифода додани боғ дар ин ҷо 5700 адад дарахтону буттаҳои ҳамешасабзи кипарис, магнолия, фотиния, самшид, пихта, туя ва ғайра зиёда аз 40 намуд аз давлатҳои аврупо аз ҷумла Италия, Испания, Франсия, Олмон ва Ҳолланд ворид карда шуд. ҳамчунин 27 сентябри соли 2016 президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ дар ноҳияи Рашт бо боғи интенсивии пайванд Рашт ки аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди пайванд ба хотири рушди соҳаи боғдорӣ ва ниҳолпарварӣ бунёд гардида буд шинос шуданд. боғи интенсивӣ дар масоҳати 6 гектар бунёд шуда дар он навъҳои беҳтарини себу нок парвариш меёбад ки ба содирот нигаронда шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо коргарони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди пайванд оид ба соҳаи боғдорӣ, васеъ кардани майдони боғот, ба маҳал мутобиқ кардани навъҳои беҳтарини мева, афзоиши содироти меваҳои хуштамъи Тоҷикистон ва дигар ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бобати рушди боғу токпарварӣ андешаронӣ карда маслиҳатҳои муфид доданд. ташкили боғҳои нав агар аз як ҷиҳат омили таъсиси ҷойҳои корию беҳдошти сатҳи зиндагии мардум бошад, аз тарафи дигар истеҳсолу содироти меваҷоти гуногун ва хушкмеваҳо ба хориҷи мамлакат афзоиш меёбад. имрӯз ҳамчунин президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо нашунамои дарахтони мевадиҳандаю сояафкан дар боғи миллии Тоҷикистон воқеъ дар қисми ғарбии пойтахт шинос шуданд. масоҳати умумии заминҳои боғ наздики 95 гектарро ташкил медиҳад. дар майдони 63 гектар боғи мевадиҳандаи дарахтони себ, ангур, бодом, анҷир, нок, гелос, олу, шафтолу, хурмо, биҳӣ, чормағз, зардолу ва писта мавҷуд аст ки нашунамои хуб дорад. аз дарахтони мевадиҳанда ҳосили аксари онҳо ба хориҷи кишвар содирот мегардад. дар масоҳати наздики 10 гектар ниҳолҳои сояафкан ва ороишӣ парвариш карда мешавад. зимни шиносоӣ бо нашунамои дарахтони боғи мазкур пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, раисони ноҳияҳои пойтахт, роҳбарони боғҳои фарҳангиву фароғатии пойтахт ва мутахассисони соҳаи боғдорӣ дастур доданд ки ба хотири ба шаҳри гулҳо табдил додани шаҳри Душанбе ба таври васеъ аз дарахтони дар ин боғ парваришшуда истифода баранд. дар боғи миллӣ шумораи дарахтони мевадиҳанда беш аз 17 000, теъдоди умумии 30 намуд дарахтони сояафкану ороишӣ ва ҳамешасабз беш аз 65 000 бехро ташкил медиҳад. инчунин дар ин ҷо барои ба иқлими Тоҷикистон мутобиқ кардан 8 намуди дарахтон ки шумораашон 355 бехро ташкил медиҳад мавҷуд аст ва онҳо нашъунамои хуб доранд. дар боғи миллӣ кормандон аз тухм ва қаламча ниҳолҳои дарахтони гуногунро парвариш карданд, аз ҷумла сасна, маржевика, кипариси аризонӣ, туя, сафора, липа, каштан, магнолияи ҳамешасабз, магнолияи баргпарто, инчунин гулҳо аз қабили гули садбарг, саквая, зирк, легустра, брисклет, фарзетсия, туяи тилоранг ва шамшод. дар муассисаи мазкур ҳамчунин ба хотири таъмини дигар хоҷагиҳои боғпарварӣ парвариши қаламчаи дарахтон ва гулу буттаҳои ороишӣ ба роҳ монда шудааст.
дарахтони нодири ороишӣ аз хориҷ ворид карда шуда дар ин ҷо минтақа боб карда мешавад. Дар муассисаи давлатии боғи миллии Тоҷикистон беш аз 100 нафар ба таври доимӣ фаъолият мекунанд ва дар вақти ҷамъоварии ҳосили дарахтони боғ инчунин даҳҳо нафар коргарони мавсимӣ ба кор ҷалб карда мешаванд. ҳамаи ниҳолҳои ороишию сояафкан ва гулу буттаҳои нодири ороишӣ ва хушбӯи дар боғи миллӣ парваришшуда барои зебо кардани боғҳои пойтахт ва ташкили боғҳои нав дар хиёбонҳои шаҳри Душанбе нигаронда шудааст. мавриди зикр аст ки бо шарофати истиқлолату ваҳдати комили сартосарӣ ва бо дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар саросари мамлакат боғҳои кӯҳна аз нав таҷдиду барқарор ва дар майдони ҳазорҳо гектар замин боғҳои нав бунёд карда мешаванд.